Салом дӯстон, дарси барга дем қисмша сар мекунем. Аз сабабе ки дарси барг мавзӯъш беҳад калон аст, иро мо ба ду қисм ҷудо кардагием, барое ки дар ютуб вақте видеоро мепартоем вақти бисёр набошад, барое ки дилгиркунанда ва информация хуб қабул намешад аз шумо. Нафасгирии баргҳо, обро бухор кардани баргҳо. Нафасгирии баргҳо чӣ тавре ки мо медонем, тамоми организмҳои зинда нафас мекашанд. Тамоми организмҳои зинда нафас мекашанд ва дар раванди нафаскашӣ О2 яъне оксиген фурӯ бурда мешавад ва гази карбонат CO2 хориҷ карда мешавад. чӣ тавре ки мо медонем, растанӣ тавассути барг нафас мекашад. Ира мегӯянд нафаскашӣ. Агар савол ки дар раванди нафаскашӣ кадом ҳодиса ба амал меояд, мегӯем ки дар раванди нафаскашӣ оксиген фурӯ бурда мешавад ва гази карбонат хориҷ карда мешавад. қисми якумаш ҷама дар қисмо ҷудо кардагием, чтобы осонтар. Якум қисм гуфтагия ки ростаниҳои сабз ба монанди дигар мавҷудоти зинда моддаи органикиро ба сифати ғизо истифода мебаранд. Мо дар бораи нафаскашӣ гуфтам. Обро бухор кардани баргҳо номаш чие? Транспиратсия. Ира мегӯянд транспиратсия. дар аввали дарс ма гуфта будам ки барг кадом вазифаро иҷро мекунад. Яке аз вазифаҳош чие? Транспиратсия, яъне ки обро бухор кардан. Обро бухор мекунад ва ин раванд барои чӣ дар кор меояд, дальше мефаҳмонам, дар презентатсияҳои дигарошо мефаҳмонам. Биёед дар бораи қисмҳо гап мезанем. Гуфтагия ки растаниҳои сабз ба монанди дигар мавҷудоти зинда моддаи органикиро ба сифати ғизо истифода мебаранд. Бале, мисол мегирем, растаниҳо фарқияташ дар ҳамае ки моддае ки органикие ки истифода мебаранд худшон синтез мекунанд, худшон ҳосил мекунанд. Фарқияти растаниҳо аз ҳайвонот ва дигар мавҷудоти зинда, бахусус аз занбӯруғҳо, бактерияҳо дар ҳамин аст ки растаниҳо моддаи органикиро худшон ҳосил мекунанд ва худшон истифода мебаранд. Барои михел растаниҳоро организмҳои автотрофӣ мегӯянд. Растаниҳои чӣ? Автотрофӣ, яъне ки моддаи органикиро барои хӯрдани худшон синтез мекунанд. Дар кадом раванд? Дар раванди фотосинтез. Агар савол тунед ки фарқияти растаниҳо, яке аз фарқияти растаниҳо аз ҳайвонот дар чист? Яке аз фарқияташ ҳамин аст ки растаниҳо моддаи органикие ки истифода мебаранд худшон синтез мекунанд. Пункти дуюмаш. Хайр растаниҳо ба ғайр аз ғизо гирифтан чӣ кор мекунанд? Нафас мекашанд, нафас мегиранд. Нафаскашӣ шабу рӯз давом мекунад. Ҳамира дар ёдтон бигиред. Агар савол тунед ки раванди нафаскашии растанӣ дар кадом вақти рӯз ба амал меояд, шумо бояд ҷавоб диҳед ки кай шаб ва рӯз ба амал меояд. Яъне ки растанӣ постоянно доимӣ нафас мекашад ва дар раванди нафаскашӣ чӣ? Оксиген нафасгир фурӯ бурда мешавад ва гази карбонат хориҷ карда мешавад. Ира бояд донед шумо. Сеюм пункташ, сеюм қисмати презентатсия. Равандҳои ҳаётӣ дар як ҳуҷайраи зинда мегузаранд ва ин равандҳо сарфи энергияро талаб мекунанд. Дар раванди нафаскашӣ моддаи органикӣ бо оксигени нафас гирифта шуда
оксид шуда гази карбонатро хориҷ мекунад ва энергия барои организм даркор ҳосил мешавад. бинобар он ҳамаи узвҳои растанӣ ки аз ҳуҷайраҳои зинда иборатанд нафас мекашанд. Значит дар раванди нафаскашӣ чӣ мешавад? Агар ҳамин қисма саволи ба суханҳои содда бифаҳмонем, як страницаи як саҳифаи давоид мекунам. Як саҳифаи дига илова мекунам. нафаскашӣ чист ва дар раванди нафаскашӣ чӣ ҳосил мешавад? Озу мефаҳмонам. нигоҳ кунед, нафаскашӣ чист? Вақте оксиген даруни ҳуҷайра дохил шуда гази чӣ карбонат хориҷ мешавад ва дар даруни ҳуҷайра чӣ мешавад? таҷзияи моддаҳои органикӣ ки дар натиҷа ба чӣ оварда мерасонад? Ба ҳосилшавии чӣ? Энергия. Ба ҳосилшавии энергия оварда мерасонад. энергия ҳосил мешавад, хориҷ мешавад ва гази карбонат хориҷ мешавад. Ира мегӯянд чӣ? нафаскашӣ. оксиген дохил шуда равандҳои химиявӣ мегузарад, дар натиҷа энергия хориҷ мешавад ва чӣ? Гази карбонат бароварда мешавад. И буд пункти сеюмаш. Пункти чорумаш. растаниҳо узвҳои махсуси нафаскашӣ надоранд. Мисол мегирем, ин гап чӣ маъно дорад? Мисол мегирем, одам тавассути чӣ нафас мекашад? Тавассути шуш. ҳайвонҳо тавассути шуш. Мисол ҳаст ҳайвоное ки тавассути ғалсама нафас мекашанд, тавассути пӯст нафас мекашанд. растаниҳо узви махсуси нафаскашӣ надоранд. ва савол ба вуҷуд меояд ки тавассути кадом узвҳояшон растанӣ нафас мекашад? Агар ки савол бутиҳад, значит тавассути барг нафас мекашанд. агар гӯям ки тачне, то есть аниқтар тавассути чӣ нафас мекашанд? Тавассути чӣ? масомаҳо ва ҷавфи байни ҳуҷайравие ки дар чӣ? Дар барг ҳаст. Тавассути ҳамин чизҳо оксигенро нафас мегиранд ва гази карбонатро чӣ мекунанд? Хориҷ мекунанд. агар савол тинад ки растанӣ тавассути кадом узваш нафас мекашад? Ответ барг. агар боли подробнитар пурсанд, тавассути чӣ? масомаҳо ва ҷавфи байни ҳуҷайравиашон. Обычно масома метиҳанд. Тамом. ира даётон бигирем. ин қисми дигараш буд. Ва қисми охиронгиш гуфтая ки дар растаниҳо ду раванд ба вуҷуд меояд. И фотосинтез ва нафаскашӣ. дар натиҷаи фотосинтез чӣ ҳосил мешавад? Моддаи органикӣ ҳосил мешавад ва дар натиҷаи нафаскашӣ чӣ? Моддаи органикӣ таҷзия шуда чӣ ҳосил мешавад? Гази карбонат ва энергия ҳосил мешавад. Энергия. Вот. ира по-другому меган чӣ? Мубодилаи моддаҳо. ира меган чӣ? Мубодилаи моддаҳо меган ира. Ягар бикашем. Схемаша мубодилаи моддаҳо. Мубодилаи моддаҳо аз ду қисм иборатай. И ассимиляция ва диссимиляция. Ассимиляция не ки моддаи органикӣ ҳосил мешавад. Моддаи чӣ? Органикӣ ҳосил мешавад. Ва аз раванди ассимиляцияро дар растанӣ чӣ мегӯянд? Фотосинтез. Яъне ки дар натиҷаи фотосинтез моддаи органикӣ ҳосил мешавад. Ва диссимиляция гуфта, ин таҷзияи чиро мегӯянд? Таҷзияи ҳамин моддаи органикие ки дар инҷа ҳосил мешавад. Моддаи органикие ки ҳосил мешавад, дар натиҷаи чӣ? Диссимиляция чӣ кор мекунад? Таҷзия мешавад. Диссимиляцияро мегӯянд чӣ? Вайроншавии моддаи органикӣ дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? Энергия. ҷамъи энергия ҳосил мешавад, баъд гази карбонат хориҷ мешавад, баъд об хориҷ мешавад. Анамиро даётон бигиред. Яъне ки дар растанӣ ҳамин мубодилаи моддаҳо яке аз аломатҳои чӣ? Организмҳои зиндаанд. Оли мегзарем аломатҳое ки
дар организми зинда дида мешавад. Ин чие? Мубодилаи моддаҳо. Мубодилаи моддаҳо дар чӣ? Дар растаниям дида мешавад. Дида мешавад. Хуб, дальше меравем. дар рустаниҳо дар байни ин ну раванди фотосинтез ва нафаскашӣ ба ҳам алоқаманд ҳастанд. яъне ки моддаи органике ки дар фотосинтез ҳосил мешавад, дар раванди нафаскашӣ чӣ истифода бурда мешавад ва гази карбонате ки дар раванди нафаскашӣ ҳосил мешавад, бо дар фотосинтез иштирок мекунад. Иштирок мекунад. ҳаминтар нафаскашӣ дар тамоми ҳуҷайраҳои зиндаи узвҳои растанӣ бетанаффус идома дорад. То есть ки нафас кашидан бетанаффуса, танаффус надора. ва вақте ки организми растанӣ нобуд кишид, баъд ҳамон вақта нафаскашӣ чӣ мешавад? Қатъ мешавад. хуб, ира даёртон гирифтем. ира гуфтем нафаскашӣ. Ана CO2 ки гази карбонате ки ҳосил мешавад, бо ин дар раванди фотосинтез иштирок мекунад. И буд слайди навбати мо. Ина даму алоқамандӣ дар схема айрӯи китоби ботаника нишон додагӣ аст. тавассути энергияи офтоб дар барг мезана, чӣ ҳосил мешавад? Раванди фотосинтез ба вуҷуд меояд. дар раванди фотосинтез оксиген хориҷ мешавад ва моддаи органикӣ чӣ мешавад? Синтез мешавад. оксиген дар раванди нафаскашӣ иштирок карда моддаи органикиро чӣ кор мекунад? Таҷзия мекунад ва дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? Энергия ҳосил мешавад дар раванди нафаскашӣ ва также ҳосил мешавад чӣ? Об ва гази карбонат ҳосил мешавад. Гапе ки ман гуфта будам. Энергия, об ва гази карбонат ҳосил мешавад. Ин схема вобастагии фотосинтез ба нафаскашӣ. Ира даёртон бигиред. дар ин презентатсия омадагиай майхи монмушон фотосинтез versus нафаскашӣ. яъне фотосинтез бар зидди нафаскашӣ. Фарқиятшон дар чист? Фотосинтез, якум фарқиятшон, фотосинтез дар ҳуҷайраҳое мегзаранд ки чӣ доранд? Хлоропласт доранд. дар кадом ҳуҷайраҳо мегзаранд? Дар ҳуҷайраҳое ки хлоропласт доранд. фотосинтез дар ҳуҷайраҳое мегзаранд ки чӣ доранд? фотосинтез дар ҳуҷайраҳое мегзаранд ки слайда сар бифаҳмонам. нигоҳ кунед. ин слайда ман ном кардагим фотосинтез versus нафаскашӣ, яъне ки фотосинтез против нафаскашӣ. Фарқиятошон дар чист? Якум фарқиятшон даамист ки фотосинтез дар ҳуҷайраҳое мегзаранд ки чӣ доранд? Хлоропласт доранд. Нафаскашӣ бошад дар тамоми ҳуҷайраҳо мегзарад. ҳамира даёртон бигиред. Фотосинтез дар чӣ мегзарад? Значит дар растаниҳое ки чӣ доранд? Дар ҳуҷайраҳое ки хлоропласт доранд. А нафаскашӣ бошад дар любой ҳуҷайраҳо мегзаранд. дуюм аломати фарқкунандашон, кадом газ фурӯ бурда мешавад? дар раванди фотосинтез гази карбонат фурӯ бурда мешавад, а дар раванди нафаскашӣ гази чӣ? Оксиген фурӯ бурда мешавад. сеюм фарқиятшон, сеюм аломате ки ҳамдигараш фарқ мекунанд, кадом газ хориҷ мешавад? дар раванди фотосинтез оксиген хориҷ мешавад, а дар раванди нафаскашӣ бошад чӣ? Гази карбонат хориҷ мешавад. дар кадом вақт мегзарад? фотосинтез бо чорум аломате ки ҳамин равандҳо дар кадом вақт мегзарад? фотосинтез рӯзона мегзарад. чӣ мегзарад? Рӯзона мегзарад фотосинтез. А нафаскашӣ бошад чӣ? Шабонарӯзӣ мегзарад. То есть постоянно ҳам рӯзу ҳам шаб мегзарад. панҷум аломатшон,
ба моддаи органикӣ кадом ҳодиса рух медиҳад? Дар натиҷаи фотосинтез моддаи органикӣ чӣ мешавад? Ҳосил мешавад. Дар раванди нафаскашӣ моддаи органикӣ чӣ мешавад? Масраф мешавад. Ира дар ятон бигиред. Ва шашум хусусияте ки бояд шумо бидонед, дар раванди фотосинтез энергия захира мешавад. Чӣ захира мешавад? Энергия захира мешавад. Дар раванди нафаскашӣ чӣ? Энергия хориҷ мешавад. Ирам дар ятон хушрӯ бигиред. Дальше меравем. Обро бухор кардани растанӣ. Гуфтем дигар вазифаи барг и обро бухор кардан аст. Яъне чӣ? Обро бухор кардан. Термини обро бухор кардан ном дорад транспиратсия. Дар ятон мегиред. Транспиратсия. Тақрибан 80% растанӣ аз чӣ иборат аст? Аз об иборат аст. Яъне об ба растанӣ дохил мешавад, дар ҳаракати моддаи ғизоӣ иштирок мекунад ва об чиқор мекунад? Бод бухор мешава, бо мерава, яъне бухор мешава, транспиратсия мешава. Ва ҳамин чиз бояд чӣ бифаҳмем дар ин презентатсия, ки чӣ хел рух медиҳад, чӣ хел ба амал меояд. об аз куҷо хориҷ мешавад? Об аз сатҳи барг хориҷ мешавад. Аз куҷо? Аз сатҳи барг. Ва аз чӣ зависид? Аз чӣ вобастагӣ дорад? об аз сатҳи барг бухор мешавад ва тавассути чӣ? Масомаҳо ба берун хориҷ мешавад. Тавассути чӣ? Масомаҳо ба берун хориҷ мешавад. Мисол мегирем, қобилияти оббухоркунии ҳар растанӣ ҳар хел аст. Мисол, ҷуворимака дар як шабонарӯз 800 грамм об хориҷ мекунад. Карам бошад 1 литр об хориҷ мекунад. Булут бошад 50 литр об хориҷ мекунад. Ва ин маънояро дорад, ки ҳар растанӣ обро ҳар гуна хориҷ мекунад. Мисол, ин вобаста дорад аз намуди растанӣ, вобаста дорад аз шароити иқлим, гарм аст, хунук аст, дигар аст. Аз ин чизо вобастагӣ дорад. Мисол мегирем, дар ҳавои абрнок нисбат ба рӯзи офтобӣ растаниҳо обро кам бухор мекунад. Яъне вақте абрнок мешава ҳаво, растанӣ обро чӣ? Кам хориҷ мекунад. Ин далолат ба ӯ дорад, ки вобаста аз шароити муҳит обхориҷкунӣ ҳар хел мешавад. Ва дар ҳавои гармӣ бошад, об зиёд хориҷ мешавад. Мисол мегирем, агар ира аз зиёд кардан қин нест. Мисол мегирем, вақти гармида одам чӣ кор мекунад? Арақ мекунад. Арақ карданам оббухоркуние. Ҳамин тариқ организми зинда худша аз перенагревание, аз гармӣ, ки зарари худша дорад, чӣ кор мекунад? Муҳофизат мекунад. Ҳамин тариқ худша чӣ кор мекунад? Муҳофизат мекунад. Ва обро бухор кардани растанӣ аз масомаҳо низ вобастагӣ дорад. Агар масомаҳо кушода бошад, об зиёд хориҷ мешавад. Агар масомаҳо пӯшида бошад, об кам хориҷ мешавад. Масомаҳо дар баъзе растаниҳо масома фақат рӯзона кушода аст. Яъне вақте ки рӯзона кушода бошад, об зиёд хориҷ мешавад. Ва шабона пӯшида аст. Ва ин маънояро дорад, ки шаб вақте ки масома пӯшида бошад, об хориҷ намешавад. вақте ки организм вақте ки растанӣ об қати хуб таъмин шудагӣ, масомаҳо шабу рӯз чӣ аст? Кушода аст. Яъне ки оби зиёдиш биромадан мегирад. Дар ёдтон гирифтед? Якумаш ки значит обро бухор кардан, ин чӣ ном дорад? Транспиратсия ном дорад. Якумаш. Я дар ёдтон бигиред. Дуюмаш, гуфтем ки об дар чӣ иштирок мекунад? Об дар ҳаракати моддаи ғизоӣ иштирок мекунад ва зиёдатии об дар фотосинтез иштирок мекунад, дар ҳосилшавии моддаи органикӣ иштирок мекунад ва зиёдатиашон чӣ кор мекунад? Бухор мешавад. Гуфтем об тавассути чӣ хориҷ мешавад? Тавассути сатҳш, тавассути масомаҳо, тавассути барг берун мешавад. Именно масомаҳо. Агар ҳаво гарм бошад, мисол масомаҳо кушодаанд, об зиёд хориҷ мешавад. Агар ки хунук бошад, масомаҳо пӯшида, об кам хориҷ мешавад. Ё ин ки агар ки
бигирем масомаҳо, миқдори масомаҳо зиёд бошад, об зиёд хориҷ мешавад, миқдори масома кам бошад, об кам хориҷ мешавад. ина дар ёдтон бигиред. ин чиз беҳад чизи муҳим аст. ва вот дар ин слайд боша аҳамияти чира бухоршавии обро дар ҳаёти растанӣ. Барои чи ҳамин об бухоршавӣ чӣ рол бозӣ мекунад, дар чӣ мисол фоида дорад. ҳамин бухоршавии об растаниро аз гармшавии барзиёд чикор мекунад, муҳофизат мекунад, ки зарар набинад, осеб набинад. фаҳмиде? яъне ки мисол мо агар дар афтоби гарм бигарда арақ мекунад, ҳамин арақ кардани мо организми моро аз чӣ, аз гармшавӣ муҳофизат мекунад, ки зинда бимонем. ин якум аҳамият, яъне ки муҳофизат мекунад аз чӣ, аз гармшавии барзиёд. ин якумше. дуюмаш, бухоршавии об ба мубодилаи моддаҳо чӣ мекунад, мусоидат мекунад. ва сеюмаш, ҳама асосиш дар натиҷаи бухоршавии об то баргҳо мебиёяд ва дар раванди чӣ, фотосинтез иштирок мекунад. мо гуфтем ки барои фотосинтез чӣ дар кораи моро? Гази карбонат дар кораи, об дар кораи, нури рӯшноӣ дар кораи, ки дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? Моддаи органикӣ ва оксиген ҳосил мешавад. инро мегӯянд чӣ? Раванди фотосинтез. ира дар ёдтон бигиред. дар инҷа таҷриба нишондагӣ аст. Якум таҷрибаш ҳамест, ки бухоршавии обро доказат кардагиянд. ина мисол як барга гирифтагиянд, дар дарин колбаи пробирка мондагиянд. ва баъди чанд хел нигоҳ мекунанд, дар ҳаминҷа чӣ пузырёкҳои, яъне ҳавли обе ки бухор шудагиай дида мешавад. яъне ки ин маънои дорад, ки тавассути барг об бухор мешавад. ин мақсад чӣ аст? таҷрибае ки бухоршавии обро нишон медиҳад. дар ин расм нишон додагӣ аст таҷрибае ки нафаскашии баргро чикор мекунад, нишон додагӣ. дар инҷа барг чикор мекунад? Нафас мекашад. дар ин расм омадагӣ аст, ки чӣ гуна тавассути масомаҳо об бухор мешавад. Тавассути чӣ? Тавассути масомаҳо об бухор мешавад. ина ҳа нигоҳ кунем. ина мисол шохчаи як растаниро мегирем, дар дари пробирка мемонем, камтар об мерезем ва бо гузашти чанд қадар вақт оби ҳамаи сатҳи об дар ин пробирка кам шудан мегирад ва чӣ, ин санги мо маъное дорад, ки вазни ҳамин пробирка кам мешавад. Барои чӣ? Барои ки оби даромадагиша чӣ, намин баргҳо чӣ мекунад? Бухор мекунад. ва дар инҷа чӣ сохти барг додагӣ аст. ина сохти барг, инҷа чӣ мегӯянд? Масома мегӯянд. тавассути масомаҳо об чӣ мекунад? Бухор мешавад. ин схемаи вайше. омилҳои экологӣ инҳо мебошанд. Якумаш равшанӣ, дуюмаш ҳарорат, намӣ ва чӣ? Таркиби хок. Вобаста ба дар кадом вақти рӯз аст, дар кадом шароит аст, баргҳо гуногун мешаванд. Баргҳо чӣ мекунанд? Гуногун мешаванд, мутобиқат мекунанд худшона, адаптатсия мешавад. яъне ки барги растание ки дар ҷои гарм аст, аз барги растание ки дар ҷои намӣ аст фарқ мекунад. яъне ки организми растанӣ, баргҳои растанӣ вобаста ба омилҳои экологӣ, вобаста ба шароитҳои гирду атроф чикор мекунанд? Худшона адаптатсия мекунанд. баргҳои ҳамаи растанӣ яхела нестанд. мисол мегирем хор. инам баргай. Мисол мегирем барги тутам баргай. баробаршон кунем, сохташон ҳархелай.
савол ба вуҷуд меояд ки барои чӣ мисоли харид шудагӣ, барои чӣ мисол барги якаш хор шудагӣ, барги дигарашам хеле панд шудагӣ. ва ҳамин чиза мо лози гуфта мегзарем. Якум сабабеш ки ҳаста ин мутобиқшавия, яъне ки адаптатсия мекунад бо ҳамин тарз, барг адаптатсия мекунад ки зинда бимона. ин слайди навбатимон ном дорад чи мутобиқшавии растанӣ дар хокҳои нисбатан хушк. яъне ки растанӣ вақте дар хокҳои хушк ҳаст, яъне ки об кам аст, гармӣ ҳаст, намӣ ҳаво паст аст, баргҳо ва растанӣ чӣ хел мисол зиндагӣ мекунанд ва чӣ хел мутобиқат мекунанд. ҳозир ман гуфта мегзарам ин чизора, хушудаятон мегирем. Вот аломатҳои муҳити беруна ки ба чӣ ба растанӣ таъсир мекунад, ин чи аст? Равшанӣ, ҳарорат, намӣ ва таркиби хок. ира омилҳои экологӣ мегӯянд. Чӣ мегӯянд ира? Ира омилҳои экологӣ мегӯянд. нигоҳ кунем. гуногунии шароити муҳити зист боиси гуногунхелии растаниҳо мегардад. яъне ки шароити зист агар чӣ хеле ки боша, ҳамхел растанӣ мешавад. Масалан мегирем баргҳои тутанҷир, гули ҳасрат, филодерон хеле калон ҳастанд. ин баргҳо хеле калонанд. ин маъно дорад ки оба бисёр хориҷ мекунанд. яъне ки муҳитшон чӣ ҳаст? ин растаниҳои овардашуда растаниҳои чӣ? Ҷои сернами тропикия. Ҷои сернами тропикӣ яъне ки об зиёд аст. Об ки зиёд бошад, об зиёд ба даруни растанӣ дохил мешавад ва ин оби зиёд бояд бароварда шавад. ва мо медонем ки об тавассути чӣ бароварда мешавад? Тавассути барг бароварда мешавад. аз ҳамин сабаб баргҳошон чианд? Калонай. Баргҳошон чианд? Калонай. ҳамн калонии барг адаптатсия мекунад ки растаниҳо дар ҷои сернам дар ҷангалҳои тропикӣ намиранд. дигараш мерем. намии фаровон ба калон шудани барг ёрӣ мерасонад. ва чӣ тавре ки маълум аст, ҳар қадар барг калон бошад, ҳамон қадар обро бештар бухор мекунад. барои чӣ обро бештар бисёр бухор мекунад? Барое ки ин дарахтҳо дар ҷойҳои сернам ҷойгир ҳастанд. ира чӣ мегӯянд? мутобиқшавӣ, адаптатсия мегӯянд. растаниҳои ҷойи хушк, наворот бигирем. Растаниҳои ҷойи хушк, растаниҳои ҷойи хушкда об дар кор аст. бояд об хориҷ нашавад. обе ки дар даруни мисол растанӣ дохил мешавад, ӯ об бояд дошта бишавад. ин инҷа гуфтагӯяд ки растаниҳои ҷойи хушк аз намуди зоҳиришон чӣ дидан мумкин аст? бисёрашон чӣ? Бебарганд, то есть барг надоранд. ё ки ба ҷои бисёраш чӣ ҳастай? Чӣ ҳастай? Хор ҳастай. ба ҷои барг хор доранд. мисол мегирем, об дар корай. агар ки мисол растание ки дар пустинаи сахара мисол зиндагӣ мекунад, ки давҷа дефитсити овай, агар ки оби ҳаму ҷамъ кардагиша бо хориҷ бикунад, бечора ӯ растанӣ чӣ мекунад? ҳалок мегардад. барои ҳамин хатр растаниҳои ҷойи хушк чианд? Барг надоранд ва агар дошта бошанд, баргошон ба хор табдил ёфтааст. барги бисёр рустаниҳои маҳаллӣ хушк ва гарм ин ҳам гуфтем, барги растаниҳои хушк чӣ доранд? мутобиқшавӣ доранд ки оба кам бухор кунанд. оба чӣ кунанд? Кам бухор кунанд. мисол мегирем, серпашмӣ ё ки бо шираи мумонанд, пӯшидани барг, нисбатан кам будани масомаҳо ва аломатҳои дигар дида мешавад. мисол бо растаниҳои ҷойи хушк, кроме того что ки баргҳошон ба хор табдил ёфта шудаанд, ва ё мисол серпашманд. пашм иҷозат намедиҳад ки чӣ кунад? Об хориҷ шавад. ё ин ки специални чӣ доранд? Клей доранд мисол дар болошон, ширеш доранд, штобе ки об бисёр хориҷ нашавад. ё ин ки масомаҳо кам доранд.
масумал кам дорад ва обам чӣ кам хориҷ мешавад. И аломатҳои баргҳои растаниҳое ки дар ҷои чи кам об зиндагӣ мекунанд. мисол мегӯем баъзе рустаниҳо масалан сабр, ханҷарӣ ё агава, барги баъзешон чианд, барги мисол барги сабр ёки алоэ ё ханҷарӣ серобанд ва ё оба захира мекунанд дар баргошон ва ё хор доранд ки об хориҷ нашаванд. фаҳмидед, дар ин гуна баргҳо чӣ мешавад, об захира мешавад. растаниҳои дашти биёбон дар шароити хушкӣ мутобиқшавии хича доранд. чӣ хел мутобиқшавӣ доранд? як хелошон чӣ баргҳои ниҳоят хурд доранд ё сӯзаншакланд, яъне ки хорворӣ. як хелошон баргҳошон бо пулакчаҳои ниҳоят хурд мубаддал шудааст. яъне баргҳошон чӣ шудагиад, ба дигар чӣ мубаддал шудагиад ки об чӣ куна хориҷ нашавад. мисол дар саксавул умуман барг дида намешавад. Дар саксавул вообще барг нестад. раванди фотосинтез дар навдаҳои сабз мегзарад. естественно вақте ки дарахт барг надорад, фотосинтез дар ҷо мегзарад дар навдаҳои сабз. главное ки пигменти хлорофилл бошад авҷо. фаҳмо, баъзе рустаниҳои ҷои хушк ба туфайли решаи хеле дарозашон ба шароити хушкӣ мутобиқ мешаванд. мисол растание ки дар ҷои хушкӣ зиндагӣ мекунанд, ҳам баргҳошон ё барг надоранд ё ин ки решаҳошон дароз ибад ҳастанд ки чӣ обро чӣ кунанд ба растанӣ биёранд. яъне худто фикр кунед логически, растанӣ дар ҷои гармия бояд чӣ кунад, оба захира кунад. барои оба захира кардан баргҳоша партофтагиай, бебарг шудагиай ёки ба хор табдил шудагиай ва решаашо дроз кардагиай. барои чӣ реша дроз кардагиай? Барои ки реша дар ҷавидани об иштирок мекунад. ҳамахе дроз мешавад ки ягон ҷои чӣ манбаи об ёба ва обро ба растанӣ ворид кунад. ина мисол тағйироти шакли барг. мисол хор, танобаки мушунг, кактус поёи сероб дорад. хори кактус шакл дигаркардаи чиай? шакл дигаркардаи баргай. ина тағйири шакли барг. То ест ки баргҳо чанд намуд мешаванд вобаста аз чӣ муҳити зист. мисол хоре ки дар барги зилол аст ва дар кактус аст, ирам чӣ? Ирам баргай. агар савол тинад ки хор шакл дигаркардаи чист, шумо бояд ҷавоб диҳед ки хор шакл дигаркардаи барг аст. яъне ки барг шаклша дигар кардагиа бо таъсири чӣ? Муҳити атроф. фаҳмо? дигараш танобаки мушунг. Танобак гуфта чия меган? Танобак инами растанӣ поя боша, ин баргай иҷа чӯай мисол ҳамин растанӣ бо танобакҳош дар танаи ҳамин мепеча ба боло мебурояд. танобаки мушунгам чия значит? ирам баргай. мисол печида пояро рост нигоҳ медорад. вазифаи чӣ? печида пояро рост нигоҳ доштан аст. ва ҳаст баргҳое ки ҳашаротхӯранд. ин савол дар маркази тести омодагия. баргҳое аст чӣ? ҳашаротхӯранд ва ин барг дар чӣ дида мешавад? Дар пашахӯрак ёки расянкада дида мешавад. фаҳмо? расянка ин барги растание ки ҳашаротро чӣ мекунад? Мехӯрад. ира дар ёктон бигиред. ина ба забони русӣ дар ҷо гуфтагие ки шакл дигаркардаи чӣ? Баргҳо. ина колючки, яъне ки хорҳои чӣ? Кактус. хорҳои кактус, усики гарох, яъне ки танобакҳои чӣ? Мушунг. ина танобак меган. чӣ меган? ира танобак. танобакҳои гарох. хазонрез чия? хазонрез вақте ки растанӣ баргҳоша чӣ кор мекунад? Мепартояд. барои чӣ мепартояд растанӣ баргҳоша? барое ки уже фасли чӣ мешавад? Тирамоҳ мешавад.
чӣ хеле ки медонед фасли тирамоҳ фасли уже чиай ханакияй сардияй растанӣ ҳамин тариқ чӣ кор мекунад ча адаптатсия мекунад баргҳоша мепартояд вақте ки ханак мешавад замин ҷабидани об низ чӣ мешавад мушкил мешавад ҳамин сабабе ки мисол растанӣ обе ки дар худаш ҳаста дар баданаш ҳаста хориҷ накунад баргҳоша чӣ кор мекунад мепартояд вақте ки баргҳоша партофт об дар бадани дарахт боқӣ мемонад ва растанӣ зимистонро чӣ ба хубӣ паси сар мекунад ва зинда мемонад. Ира мегӯянд чӣ? Ира мегӯянд хазонрез. Дар натиҷаи хазонрезӣ пигментҳои барг вайрон мешаванд. Пигменти барг барои чӣ сабзе? Барои ки хлорофилл дорад. Ҳамин хлорофилл чӣ кор мекунад? Вайрон мешавад ва ранги сабзша чӣ кор мекунад? Гум мекунад. Ба пигменти чӣ хеле мубоддал мешавад? Норинҷӣ пайдо мешавад, зард пайдо мешавад. Барои вақт баргҳо ранги чӣ доранд? Зард доранд. Пигментҳошон чӣ кор мекунад? Вайрон мешавад. Я фаҳмиде барои чӣ мисол барги дарахтҳо зард мешавад? Барои ки хлорофилл чӣ мешавад? Вайрон мешавад ва чӣ ба пигменти зард табдил меёбад ва барги дарахт ҳам зард мешавад. Благодаря ҳамин хазонрез листопад мегӯянд ба чӣ? Дарахт моддае ки дар худаш ҳаст чӣ кор мекунад? Захира мекунад. Об ва моддаи дигараш захира мекунад. Хазоншавии барг и як шакли чӣ? Мутобиқшавии растанӣ. Яъне ки ирам чӣ? Мутобиқшавӣ. Ирам адаптатсия ки зинда бимонад растанӣ, намрада. Мисол вақте ки зимистон заминои яхай растанӣ чӣ? Нафавта. Аз ҳамин ҳисоб баргҳоша чӣ кор мекунад? Мерезонад. Ира мегӯянд хазонрез. ҳаст дарахтое ки мисол намерезанд, баргҳошон намерезанд. И раванд и процесс дар ҳамаш дида намешавад, не ки дар аксарияташон дида мешавад. Агар савоте ки хазонрез чие? И шакли мутобиқшавӣ, шакли адаптатсия. Так. аҳамияти растаниҳои сабз дар табиат ва ҳаёти инсон. Мо хеле гуфта гузаштем ки чӣ аҳамият дорад растании сабз дар табиати инсон. Олими чӣ? Рус чӣ гуфтагиай? Тимирязов чӣ гуфтагиай? Гуфтагиай ки дар китоби ҳаёти растанӣ худ навистагиай ки замоне дар кадом як маҳал нури офтоб бар замин афтид, аммо на ба замини бесамар, балки ба чӣ? Ба як майсаи сабзи гандум ё аниқтараш ба донаи хлорофилл ғалтид. Нур ба дона бархӯрду хомӯш шуд, ҳамчун рӯшноӣ барҳам хӯрд, аммо нест нашуд. Вай фақат барои иҷрои кори дохилӣ сарф шуд. Яъне ки ҳамин Тимирязов гуфтагиай, ҳамин раванди фотосинтез гуфтагиай. Вақте ки нури офтоб ба замин мезанад, вай нобуд намешавад. Вай ба як чизи дига табдил меёбад. Ба як энергия дига табдил меёбад. Ва ҳамин даётон мегӯяд ки энергия нобуд намешавад. Фақат аз як шакл ба шакли дигар чӣ мешавад? Тағйир меёбад. Яъне энергияи офтоб ба хлорофилл мезанад. Дар хлорофилл энергия ҳосил мешавад ва энергия чӣ кор мекунад? ҳаётро ташкил мекунад. ҳаётро и алафа и растаниро ҳайвонҳо хӯрда энергия мегиранд. Ҳамин хел чӣ? Цикл пайдо мешавад. Ира даётон бигиред. Мисол ҳамин цитатаро метавонам бимонам бигӯям ки ҳамин гап ба кӣ тааллуқ дорад? Ҷавобаш чи аст? Ба Тимирязов олими рус. Растаниҳо гуфтем атмосфераро чӣ? Аз оксиген бой мекунанд. Хеле и уже гуфтияпо ҳамаро медонед. Дар раванди фотосинтез чӣ ҳосил мешавад? Оксиген хориҷ мешавад. Дар раванди фотосинтез чӣ мекунад? Оксиген хориҷ мешавад ва атмосфераро аз оксиген чӣ кор мекунад? бой мекунад. Растаниҳо ҳамчун хӯроки ҳайвонҳо ба ҳисоб мераванд. Яъне ки ҳайвонҳо растаниро хӯрда
мева, барг, худи растаниро хӯрда чикор мекунанд? Ғизо мегиранд. Дар ҳаёти ҳайвон хеле аҳамияти калон дорад. Дальше аз растаниҳо сӯзишворӣ, масъулаи сохтмонӣ, сӯзишворӣ ва дигар чизо чӣ кор мекунанд? Тайёр мекунанд. Сӯзишворӣ, масъулаи бинокорӣ, ашёи хом барои саноат. Также инсон ба сифати сӯзишворӣ боқимондаи растаниҳоро истифода мебарад. Мисол мегирем ангишсанг ва торф. Торф медонед чия? Ва ангишсангҳоро фаҳмидагӣ. Ёро ба сифати чӣ? Сӯзишворӣ истифода бурда мешавад. Ва также растаниҳо ҳамчун декоратсия истифода бурда мешаванд. Барои гузаргоҳҳо, барои боғҳоро чӣ? Украшад кардан истифода бурда мешавад. Мутаассифона ба қадри чизо бисёр одамон намерасанд. Дарахтҳоро чӣ кор мекунанд? Вайрон мекунанд. Дарахтҳоро мебаранд, гулҳоро меҷиқанд, сабзае ки дар канори раҳост ӯро меҷиқанд, ки дар натиҷа чӣ? флораи табиатро чӣ мекунанд? Вайрон мекунанд. Ва чӣ аҳамияте ки дорад дарахтҳо ва растаниҳо? Ҳамун чӣ манфиате ки дорад? Аз манфиати растаниҳо атмосфера ва муҳити атрофро чӣ кор мекунанд? зарар мекунанд. Агар дарахт бирем, агар алафҳоро поймол кунем, агар гулҳоро биканем партоем. Барои ҳамин хатр вазифаи ҳар яки мо, ҳар як чӣ хурду калон ин нигоҳ доштани табиат. Табиатро бояд мо нигоҳ дорем, ки беҳад муҳим аст барои зиндагӣ кардани чӣ? Одамҳо. ва дар ин ҷа мавзӯи мо тамом мешавад. И буд қисми дуюми барг. Умедворам ки бо гапҳои осон сода фаҳмондам. ҷоеше ки нафаҳмондам, мисол дар презентатсия мебинед, дар китоб мехонед. Подписатсияро фаромӯш накунед, лайка фаромӯш накунед ва чӣ саволе ки доред дар комментария бинависед. Насиб карда бошад, гуфти Русу по мере своей возможности ҷавоб медиҳем. Боқӣ саломат ва сарбаланд бошед. То дарсҳои дигар.